Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либоси. Имрӯз ҳастему дар бозори Коҳон, ҳафтум дарвоза, чорум риядаям. Чорум рияд. Нами як ҷой омадем ки ҷои арзонтарини жемпрои турецки дарвозо остиндор то размерои 56-58 амҷа мумкин яфтана то размерои чанда. Ина остин дарози чиёи дароз намо барои шумо абзора сар мекунем. На марҳамат гап зананд дар бораи ҳами яка. И размери чанда? Размери ами студентҳои да то занакора мешавад. То мисол размери чанда мешавад? 48. Ин размери 48. Ина 44 то 48 инаи маркаш, инаи моделоша шумо метавонед ки харидорӣ кунед. И барои студентҳо, барои духтаракҳое ки бо боли мени харобтаранд. То размери чандани ё? 50? Ҳамаш то 54 размер дорад. Инами ҳам доранд. Инами чизе ки шумо мебинед то размери 54 метавонед ки ҳаминҷа дукон харидорӣ кунед. Чорум рияд ая? Чорум рияд. Ҳафтум дарвоза чорум рияд медонед, тарафи дасти чап мегарден. Инами дукон дар сайра чорум панҷум дуконай. Ё рақам надоранд, шумо рақам гап мезанед. Ина нархи дона чанда ака? 200 сомон. Туркии тоза. Ё пад наметан ака? Ё пад намедодад дастана чи хеле ки соҳибаш гап мезана. Остин дароз моделош ҳам ҳар хелай остиношон. Инаи мисол остини бо ранги духтагӣ борияй. Ай болош. Наҷада бо моделои наоша. Ина 2021 мега соҳибаш. 2021. Тамом ҳамин модела намема. Инами хатора мина расветкошон марҳамат махшуш остоста сёмка мекунам. Расветкоша шумо бибинед. Ма телефонам мемонам. Шумо заказ мекунед, ма шумода доставка мекунам. И бори новинка я ака? Бале 2021 сол. Ина чихел ки савдогар мега, барои ма моделора намефаҳмам ки кадом соланд. Инами соҳиби бор мега ки ами бори новинка. Инами ҳам ҳамво ана? Ина марҳамат шумо харидор бошед, мада занг мезанем. Инаиш бо моделаш камтарак дигатарай, светош ҳам дигарай. Ина пешошон до тигма дора. Чанд расветка дорияи? 10 расветка. 10 расветка дора. Ана нархаш чанд бай? Дона? Ва ё 200 ва ё 200 ё 150. Ина ё гулкоз дар экран мебинед шумо. Ё 150 сомон нархи донаша. Ай бо касе ки оптум мегира, инами қатори ки навози ҳамаш экран да дидестен. Ака, инами қатори ки нами экран да ҳама ями 150 яна. Турецки тоза ҳам пад наметан, ай размери чанд то чанда? То 56 без размер то 56 метавонед ки ҳамиҷа бие харидорӣ кунед. Бологиёша чӣ мекунем? Бо ё дига моделан дарозан то размери я без размери ана? Без размери хай 56 пушида метона. 56 пушида метона. Ина дарозан нархи дона 200 сомон. оптои меен шумо хати соҳиби бор савдо гап мезанед. Я бинед ки чанд ха фасона. Ина расветка, чанд расветка дори ака? 10 расветка. 10 расветка ҳаста. Ина шумо ҳамҷа дидан бигиред. 10 расветка метавонед ки биёвед. Ҳамҷа полни чорум, ҳафтум дарвоза чорум рияд медорем, тарафи дасти чап мегардем. Ҳамин чизо ҳаста. Ина бо май духтар мегирам. Ҳаматон бибинед ки ҳамин магазин полни магазини жемпр фақат. Жемпрои туркӣ. Ина як бор дига майҷа мегирам. Ина ёш ду модел ҳаста ҳамҷа асосан. 3 модел. Ина ёш 150 сомон. Дона. Ана ёш ина то рафтагӣ ҳолниш 200 сомон дона. Каси оптом гирай, марҳамат биёя бо арзон мекунад савдогар хатитон. Бохи сарбаланд бошед.